Салом алейкум. Хайр рӯз ки моро дурай ватан кардем. Мо ҳам махлуқҳои худовандем. дар бехи симхор ҳам бошем, ҳамахари хӯрокҳоро мо худованд лоиқ дидигай. Мана тамошо кун. Уш барои тавиқи майдаш барои несовершенлетниёй, иш барои совершенлетниё. ай шаҳрвандони гӯшна хоҳиш бакунем ки марҳамат дар майдон ҷои хушони иваз кунанд. бор баракат. Я бори дигар пеши хайру хуш бибинед. Ин қадами Қурбонай центрда. Тамом дар анҷо вохӯри навбатӣ мо ба идмом мерасад. Агар шумо хоҳем приложение 1xbet-ро дар телефонтон скачат кунед, ба ссилкаи дар таги ин видео бидагӣ дароин ва бемушкилӣ ҳам барои iPhone ва ҳам барои Android скачат кунед. ин приложениеро танҳо ай ҳамин ссилка скачат карда метавонед, барое ки дар Play Market ё App Store бисёр хели приложениҳо ва ё дурӯғанд ва ёро мошеннико сохтагианд. баъди скачат кардан ба приложение медроен ва регистратсия мекунед. бистрая регистратсияро интихоб мекунед ва баъдан номерои телефонтона менависед. валютатона интихоб мекунед, сомонӣ, доллар, рубл ё ягон чиз дигараш. баъди регистратсия шотона пур мекунед. давомиш дар рӯи экран.